театри давлатии драмавии мусиқии ба номи Туҳфа Фозилови шаҳри Конибодом намоишномаи Садои Қуро рӯи саҳна оварданд. Садои Қу аз рӯи асари Антон Павлович Чехов, нависанда, драматург ва табиби рус гирифта шуда, ҳамчунин дар намоиши Садои Қу порчаҳо аз рӯи асарҳои Вильям Шекспир, Ромео ва Ҷулетта, Шоҳлир Ҳамлет, Аттила Пушкин, Грибоедов, Яшин, Ғуломов истифода шуданд. коркарди матн, сценография ва таҳияи намоишномаи Садои Қуро Авлияқули Хоҷақул ба роҳ монда дар нақшҳои асосӣ Фарҳод Ғаффорпур, Ғайрат Қодиров, Фаррух Ваитов ва нурпардоз садогузор Фарҳод Сидиқов иҷро мекунанд. Садои Қу дар театри давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Муҳаммадҷон Воҳидов пешкаши мухлисони Душанбешаҳр гардонида шуд. در همچنان همه قانون‌های طبیعت را نسلی انسانی حق ناشناس را یکسر نابود کن. дар таърихи театри тоҷик бори аввал аст ки дар давраи пандемияи COVID-19 намоишномаҳои театри бидуни парвозҳои чартерӣ ва бидуни доштани чиптаи ҳавопаймо ба давлатҳои гуногун сафар кунад. барои пурратар аз намоиш баҳравард шудан ҳатман бояд Садои Қуро тамошо кард. Саидаи Раҳимӣ, Муҳаммаднабӣ Мирзораҳим, Хабар, ҷаҳонамо. ман пажарми навбардормам. шумо инҷа чӣ кор мекунед? шумо бояд фавран аз инҷа равед, набошад ман ба директор занг мезанам. вақте ки инҷо нишаста